ассалому алайкум ба ҳамаи мардумоне ки маро дастгирӣ карданд, хусусан ба муҳоҷироне ки дур аз ватан ки ба ман дастёрӣ дароз карданд, хайр карданд. ман миннатдорам. Худо садсолашон кунад Парвардигор. ман дар ҳами банки эсхата 3517 сомонӣ бо мардумоне ки мисол ай муҳоҷират роӣ кардан ё ки мисол ай душанбешаҳр ай ҳар ҷое ки ба ман ёрӣ кардан равон кардан ба дасти ман ба хона расидан 1000 бошигрона 15800 сомонӣ 976646 рубл дар ҳами картаи Сбербанк ҷамъ шидагӣ астай. ҳазор раҳмат. ҳамин қадар мисол ҷамъ шидаи 1000 бошигронаи мисол аллоҳи бузург 1000 бошигрона бачаҳои муҳоҷир мисол 1000 бошигрона худо баракатон та садсолатон ка. ман миннатдор аз шумо мешавам ки ман мисол як модари мисол танҳо мисол дар ман ҳамин кӯдакҳора ҳамин қасола 8-9 сол бачаҷоно бе падар бе хонаву дар ба воя расондам. ман миннатдорам. мисол ҳамин ай хирсандира мегирем барои он ки мисол ба хирсанд мешавам ки ман мисол умед надоштам мегуфтам ки имрӯза пага бехонаву дар ягон ҷода мебирем ҳеч ка ёрдамо намекунем ки 1000 бо шукр Парвардигор шукрона уло мекунам. мисол шумо дидед дилсӯзӣ кардед дастёрӣ дроз кардед. 1000 раҳмат бародаро, 1000 раҳмат муҳоҷирбачаҳо. худо умри дроз та соқ саломат рафтен, соқ саломат бигардем биед ба пеши фарзандо ба пеши падару модар ба ҳамин ватан мона соқ саломат бигардем биед. худоҷон тани сиҳатон та вақти хиш дил беғам роҳи сафедтон та Парвардигор ба даргоҳи худош ҳамаи хайротонро қабул кунад, муродотонро ҳосил кунад, дасти кама набинед, садсола бошед. ман миннатдорам. ман 1000 бора шумо миннатдорам бачаҷоно.